Салом алейкум дӯстони азиз. Мана бинедаку бинед. Я Бентли корейский меган. Genesis GV80 ба кличкаи Бентли корейский. 2023 сол мошин 2.5 бензини. Варки мошина хайда туристан амаги чанд штука ям чанд дона да хели бисёр нест ай мошина. Малиш надум туристан на идано ай мошин тамоман кам айда Тоҷикистон. Чанд та дидем. На Genesis GV80 передним ведущий даники DVD мошинча бениҳоят гизалай ҳозир дарунша мебинем да салони сафед қатӣ шторка дора мошинчаро бовар кунед бай барои ё намекашанд ранги Мерседес. Памят сидельный кусик. Тамоман чизгай бисмилла. 31000 пробег 3170 пробегиш. Мошинча мубаракни ҳодисаи кира мечтатайда ҳай кардана шиштандаи мошина ҳай инструментои хидмани чихеле гуфтем ко талш номера дамодар корезиш фонарикай дигариш ойнаи барои айвора дидан болтой аслан талшномер кор намефарем дар кор нестаед не ки барои шумо гапмодаи ки ози барои мошин бизнесора баъзе корода тама ну бародаро мошинча марҳамат хоҳишам бошед заказ Тоҷикистон Россия Иморот Саудӣ киҷои маҳқулай доставка карда мерасонем проблема нест мубараки падарки чӣ мегӯи мошина мошин 2023 сол мордашави чиста Бентли пеш бардоштаги қипшитаги заводскоям худаш стилшам хеле беҳуда Бентли корейский намеганера аслан дар Тоҷикистон беҳад кам ай мошин ва қимати охирам ҳар кас гирифта наметавонад.